салом алайкум бародарон ва тамоми бинандаҳои канали мо. Чӣ хеле мебинед имрӯз дар пеши ман телефон Samsung марка Samsung мондагиай модели телефон ҳозир нишон метем. Шояд бисёриҳо фаҳмида бошанд чӣ моделе, яке бозам нишон метем. Модели телефон J320F яъне J3 2016. дарди телефон чиай бародарон? дарди телефон экрани шикастагиай, экранша иваз кардан дар кор, экрани нав мондан дар корай. Трешиное ки дидесте дуруни экранда и худаш гувоҳӣ метиҳад ки экрани мо шикастагиай. бародаро, экран оригинал нест, экран сеюм сортай китайскиай. TFT ном дора. Шинондани экран камтара қинай рости гап. ранги оригинал, ранги OLED осон нест шинондани экрано. барои ҳамин эҳтиёт бошед. TFT нависондагӣ чиқадр дестем бародаро. TFT сеюм сорти экран мешавад. экранои модул. сар мекунем кора бародаро. аввалин коре ки мо мекунем бародаро қатъи шумо ами кришкачара мекушоем. аввал мегирем, як тараф мемонем, шлефтам мекушоем, отсоединить мекунем. дигар ягон кори дига намекунем. на бол ягон чиз дига намекушоем бародаро. ҳозир дальше мебинем. бародаро, баъди шлефта кушодан, отсоединить кардан ба мора ҳамин аппарат дар кор мешавад. аппарат номаш сепаратора хидмон печкаш мегӯем. ин аппарат гармӣ метиҳад. гирёнш мекунем. максимални скорост бародаро 100 мондагӣ. максимални температура ҳамин аппарат 100 мондагӣ. ами сифрои зелёни хати нависондагӣ 40 градуси ҳозира гирёнкардагӣ аппарата нишон додастааст. бояд ами 40 максимални градус дар таи максимални градус 100 бирава. баъд гармӣ ба мора дар корира ами аппарат ба мора метиҳад. ҳозир 40 мондагӣ аппарат вале гарм нестай. барои кушодани экран телефона ҳамин ҳолатда дар болои аппарат мемонем ки гарм кунад экрана, кушоданаш осон шавад. чӣ хеле дестем бародаро. максимални градус 100 ами температураи аппарати мо 100 мехеза. 3 минут ждат мекунем, экранам мегирем, кушоданаша сар мекунем бародаро. амиёро аётон наброрӣ. ҳаст агар кадоме дар ҳамин аппарат набоша, кадоме аст боша масалан ҳамин аппарат надошта боша, мешавад ки фен қатъи кушоя. ҳамин фен қатъи мешавад экрана гарм карда кушода гиранд. телефони ягон ҷой созда мемонӣ. ҳамин хел гарм мекунӣ. ҳамаи тарафи экрана рад ба рад ҳамаша гарм мекунӣ. баъд ососта сниматш мекунӣ. ҳозир мо дар аппарат аст, мо дар болои аппарат мемонемш бародаро. вақта бисёр намекунем, сиёнкарам бисёр намекунем. ман паузада мемонам. максимални градус 100 шид, гармия дод, 3 минут гузашт, ман кулчат мекунам, дальше бо тамошо мекунем. насиб кунад бародаро. чӣ хеле десте бародаро. температураи аппарати мо уже 100 инами сифрои сирхади десте. максимални аппарат чира дарёб кард. 3 минут гузашт, телефони мо уже мегирем, телефонро насиб кунад, кушоданаша сар мекунем. аввал аппаратро хомӯш мекунем. ҳозир кушодани экрана сар мекунем бародаро. бо диққат бошед. экрани мо тайёрае барои кушодан. барои кушодан бародаро ягон пластики мулоим дар кора. ягон пластики мулоим, ягон салафани мақсад камтарак жесткитар боша, мулоим боша. ҳамин хел мулоимтар ки баъд тинник боша. барои дар таи экран даромадан, снимат кардан тинниктар хубай. ҳамин хел мегирем. чӣ хеле фаҳмиде бародаро. ин пластик айтаи защитни стеклои телефонҳои барои кушодан бениҳоят хуб ёрдам мекунад. ман ҳамин чиз бисёр истифода мебарам. хай бародаро, инами хел оҳиста оҳиста як тараф меандозем. ин пластика саросима намешем.
саросима шидан дар кор нестай. Медонам экран шикастагие мешавад ки бигирем ягон чи хат ягон амбур хати биканем партоемашу не ки кора ҳаме хиёл гирифтан дар коре ки мешаванд ҳолатҳое ки мебиҳе ҳамхел телефон ремонда ҷои заряди телефон вайрон шидагия экран ободай баъд вая аккуратно синимат кардан дар коре ки экран нашикана. Барои ҳамин бояд аккурат набошем бародаро. чӣ хеле мебинем ин экран шикастагия дар ҳолати хуб қарор надора, рехтагия ина даже дуруш кнопкаи хома мегирем убрат мекунем. ба ҳамин сабаб камтарак кушоданаш мушкилӣ гуфтаам телевизор эҷод кардистааст. мекушоем саросима шидан дар кор нест. чӣ хеле дида бародаро экрани мо ай корпус ҷудо шид. экрана мегирем як тараф, ин ёшам мегирем як тараф мекунем. ёше дига мода дар кор нестам бародаро. тоза мекунем таи экрана. экрана гирифтан пас шотка хати мешакем бародаро. таи экран гирд ба гирди корпуса таги экрана шотка хати мешакем, тоза мекунем. аҳамият метиҳем нигоҳ мекунем ягон ҷазири ягон ифлосӣ бошад таи корпус да таи экран дар гирди корпус ягон чи қати тозаш мекунем. ази тозаш мекунем ки экрани нав дар мондан мушкилӣ эҷод накунам бародаро. аҳамият дода нигоҳ карда тоза мекунем ҳама тарафша. саросима шидан дар кор неста. барои ҳамин аҳамияти хушрӯ тоза кунем ки ба вақте экрана шинондан баъд мушкилӣ дучор меше. бозам баъди тоза кардан бо шотка қати як бори дига мегзарем. тоза кардем, нигоҳ мекунем тоза ҳамаш. мегирем экрана бародаро, экрана мегирем ягон кори дига накарда аввал экрана мегзаронем шлефча, соединит мекунем. ази нигоҳ кунем ки каҷ набошад. шлефча соединит мекунем. чӣ хеле дидесте? батареяша мемонем, телефона гирӣ он мекунем бародаро. мебахшед. экрани нава ҳама вақт бояд пеш аз часпондан, пеш аз ҷошда шинондан проверка кардан дар коре, тафтиш кардан дар коре, коркуниша дидан дар коре чӣ хел кор мекуна. барои ҳамин мо оз ягон клей ягон чӣ накарда экрана ҳамихе тафтиш мекунем, коркуниша мебинем, гирён кардем телефона. барои проверка кардани экран ба мора чӣ дар кора бародаро? мо бояд чӣ кор кунем ки бидунем ҳамаи экрани мо кор мекунад. медуроем телефонда, трубкада медуроем. иҷода набрат мекунем, звёздочка решётка 0 звёздочка решётка. мора ани меню да медурора. иҷода мо вибрат мекунем, ин инҷа таҷ нависондагия ана ҳамин функсияра кнопкара вибрат мекунем. чӣ хеле мебинем гирда полни хеле паласай бародаро, ин паласакора чӣ хеле ман кардеста ҳамин хел
ай болаи паласа мегзарем. Гирд ба гирд ай болаи паласа гузаштем. Ҳамаш савоси чиқилиде бародаро. Ки иҷа ду хати вертикални омадагия, яъне хати вертикални мехе мекунем. чиқилиде диде. аз ин маълум мешавад бародаро ки экрани мо дар ҳолати корӣ қарор дорад. чӣ кор мекунем? озӣ мекишем телефона. телефона мекишем бародаро. обратно экрана мегирем. шлефта снимат мекунем. экрана оҳиста мегирем. ягон саросима наша ки шлефтоша надорад. баъд мегирем бародаро анами клера, кле T7000, кле T700 мегирем. свети кле сиёҳай чӣ хеле мушоҳида кардесте, дидесте. ҳами кле гирди корпусда на каме бад бародаро, на бисёри бад кле мекунем. гирд ба гирди корпуса ҳами хел слои ғавзтар кле мекунем. барои чӣ ғавз? барое ки экрани мо китайския бояд кле камтар бисёр бошад. экран агар оригинал ё ки OLED мебуд, ӯ ҳолатда мо камтар кле мекардем. чӣ хеле ҳам хел дидесте бародаро? ҳами хел кле мекунем. гирд ба гирд. ягон ҷошо намонда, ягон ҷоро нигоҳ кунед ки намоне. ана мегирем экранмона. шлефта ҳамихи қад мекунем. чӣ хеле дидесте? шлефта камтарак скотч мекунем. ҳамихел қад мекунем хушрӯ, камтарак скотч мекунем. ҳамихел ки шлефт наҷунба. баъд шлефта ҷошта туғрӣ мекунем, медрорем. экрана мешинонем бародаро. шлефта маҳкам мекунем. нигоҳ кунед. шлефта хушрӯ маҳкам кунед ҷошуда. шлефта маҳкам мекунем. анами кнопкаро ҳаёто наброре. кнопка дамои анами кнопкаро ҳаёто наброре бародаро. ҳама вақт ҳам кнопкаро нигоҳ кунед ҷошта бимонед. пеша экрана мондан. нигоҳ мекунем ягон ҷода ягон чӣ мондагӣ нест. ягон ҷо баланд ё ки ягон ҷо паст рафтагӣ нест. нигоҳ мекунем, аҳамият метиҳем бародаро. чӣ хеле дидесте? ҳамаш иншоалло ки 100% ягон камбудӣ нест. ҳамихел мешинонем экрана. и кришкачаи болои шлефта маҳкам мекунем. ҷошда мемонем. батареяшам мемонем ҷошда. кришкаи қафошам маҳкам мекунем. чӣ хеле дидесте? кришкаи қафоро ҳатман. ана мегирем ҳами резинако. чӣ хеле дидесте? ана ҳамихел экрана маҳкам мекунем, закрепит мекунем. я та ай боло, я та ай мобайн. я таи дига ай поён. ана ҳамихел маҳкам мекунем. анами ҳолатда бародаро бояд ами телефони мо камаш 1 соат беста то кле қоқ шудана, то экран ҷои худша гирифтана. камаш 1 соат. а так 2 соат 3 соат бо бениҳоят хубтар мешавад ки бисёртар беста бо бисёртар хубай. бародаро бо ҳамин кори имрӯзаи мо бо шумо тамом. аз шумо хоҳишмандем канала дастгирӣ кунед, подписатся кунед, коммент монед бародаро, поделиться кунед, лайк монед, ҳаёто наброед. барое ки дастгирии шумо бародаро
пешравии мо ба ҳамин хотир аз шумо хоҳишмандем бародаро, канала дастгирӣ кунед, бетараф набошед, то ки дигар бародарам бохабар бошанд. Бо ҳамин худо нигаҳдор.